салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ҳаматан сеҳату саломат ҳастед. имрӯз як хабари ба мо расида омадааст, ки дар қирғизистон якчанд бачаҳое ки тоҷикҳо дар он ҷо мехонданд, манам нав шунидам, ки дар ҳамин дар чандин сол, дар мобайни 30 сол ман акнун фаҳмидам, ки дар қирғизистон бачаҳои мо мехонданд. Дар он ҷо дар чӣ мехонанд бачаҳои мо? Барои чӣ? Коллеҷ? Институт? Дар чӣ мехонанд? Барои чӣ? Он ҷо чӣ аст, ки худи қирғизҳо хонда чӣ шуданд, ки бо дар он ҷо рафта бачаҳои мо хонанд? Бачаҳои мо раванд дар Россия хонанд, дар Великобритания хонанд, дар Германия хонанд, дар шаҳрҳои государствени мамлакатҳои пешрафт бояд рафта хондан дар кор. Набояд ки дар мамлакате ки қафо рафта истодааст. Ягон чизи пешравӣ надорад. Ман ҳайрон шуда истодам, ки бачаҳои мо дар он ҷо чӣ мехонанд, чия ёд гирифтаанд, ки бо онҳоро аз он ҷо депорт карданд. баъд аз ҳамин ҷанги ки дар мобайни марзи мо шуд, Тоҷикистону Қирғизистон, аз Бишкек, як хато накунам, таги 20 нафар, 15 ё 20 нафар бачаҳои тоҷикҳоро депортатсия карданд. Хеле маълум аст, ки аз пушти ҳамин ҷанг ки шуд, аз пушти ҳамин, лекин давлат набояд ин хел кунад. Ин умуман ноқонунӣ, аз қонун берун мешавад. Это нарушение прав человека. Дар он уже он метавонад ин давлатро супориш диҳад, ки барои чӣ ту ҳақ надорад вайро депорт кардан. Як мигранте ки дар дигар давлат вай мекунад, мехонад, студент, инҳоро ҳақ надоранд депорт кунанд. Агар ягон баҳона ёфта депорт накунад. барои ҳамин дӯстони азиз, ман хеле ҳайронам, ки дар Қирғизистон онҳо чӣ мехонанд ва ба чӣ мерасанд. Ба чӣ мақсад хонда истоданд онҳо? Дар чӣ хонда истоданд? Ҳеҷ нофаҳмо аст. ман мефаҳмам, ки агар бачаҳо равонанд ё дар Германия, дар Лондон, дар Россия, чунки онҳо як чизе ёд мегиранд, не ки дар Қирғизия. Это вообще ман ҳайронам. хеле гап дар он ҳаст, ки онҳо хеле каманд дар он ҷо, як 10 нафар, 20 нафар, зиёд нестанд. Лекин одамо аз Ҳиндустон омода дар Тоҷикистон хонда истанд, дар ҳама ҷое хонда истанд. лекин ман ҳеҷ нафаҳмидам, ки қирғизҳо дар ягон ҷо пеш рафта бошад, ё ки ягон ҷоя бурида бошанд. ҳеҷ нафаҳмидам. барои ҳамин дӯстони азиз, онҳое ки мехонанд, бекора дар он ҷо мехонанд, лучше раванд ё дар ватани худ хонанд, ё ки дар Россия, ё ки дар шаҳрҳои дигар давлатҳо. дӯстони азиз, шумо фикри шумо чӣ дар бораи ҳамин қирғизҳо? кати умуман гап задан дар кор не, бефоида аст ва дар моҳи Рамазон ин бисёр хеле шармандагӣ шуд барои дигар давлатҳои мусулмонон. дигар давлатҳо хеле пазор гуфтанд, ки дар моҳи Рамазон ҳарду мусулмон ҷанг карда истодааст. ҳатман нависед дар комментария, лайк монед.